роҳбарияти Федератсияи санъати муҳорибаҳои омӯхтаи ғайрикасбии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ҳавасмандгардонии дастпарварони федератсия ва ҳамзамон муаррифии Тоҷикистони азиз ба варзишгарони беҳтарини ҷаҳон, яке аз беҳтарин варзишгарони риштаи муҳорибаҳои омӯхта Юсуф Раисовро ба Тоҷикистон даъват намуд. ин дуюмин сафари Юсуф ба пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе мебошад. қаблан соли 2017 ӯ дар як мусобиқоти байналмилалии муҳорибаҳои омӯхта ки дар Тоҷикистон ва дар шаҳри Душанбе доир шуда буд, иштирок карда ба рақиби бразилии худ ғолиб омада буд. ин размгари муваффақи рус давоми 3 рӯз дар Тоҷикистон қарор дошт ва бо мухлисону ҳаводорони худ нишасти матбуотӣ доир намуд. зимни нишасти матбуотӣ Юсуф Раисов ба саволҳои зиёди мухлисон ва ҳаводорони риштаи муҳорибаҳои омӯхта посух доданд. ҳамзамон Юсуф Раисов иттилоъ дод ки барои расидан ба ҳадафи худ бояд ҳамеша тамрин кард ва новаста аз монеаҳо мушкилиҳои зиёд, танҳо бо азму иродаи қавӣ метавон ба ҳадафҳои ниҳоии худ расид. Юсуф Раисов 26 сол дошта дар олами муҳорибаҳои омӯхтаи касбӣ 21 вохӯрӣ анҷом дода 19 ғалаба ба даст овардааст. дар ташкилоти баргузоркунандаи мусобиқаҳои размӣ ACA дар вазни сабук қаҳрамон низ шудааст. ман ин гуна тасаввур намекардам ки дар Тоҷикистон чунин мухлисони зиёд дорам. имрӯз мебинам ки барои истиқбол ва суҳбат бо ман нафарони зиёд дар ин толор ҷамъ омаданд. ба ҳамаи онҳо ташаккур мегӯям ва умедворам ки варзишгарони тоҷик низ дар сатҳи байналмилалӣ ба дастовардҳои бузург ноил мешаванд. дар ҷараёни нишасти хабарӣ мухлисон ва дӯстдорони риштаи муҳорибаҳои омӯхта аз ин варзишгари муваффақи рус саволҳо дар бораи чӣ гуна омодагӣ гирифтан ба мусобиқаҳои байналмилалӣ, омода сохтани худ аз лиҳози равонӣ, кам кардани вазни зиёдатӣ ва дигар нақшаву барномаҳое ки варзишгарон дар роҳи расидан ба ҳадафҳои худ амалӣ мекунанд, пурсон шуданд. ҳамзамон Юсуф Раисов ва намояндагони Федератсияи санъати муҳорибаҳои омӯхтаи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз дастовардҳои варзишгарони тоҷик низ ҳарф зада иттилоъ доданд ки ҳастанд якчанд варзишгарони тоҷик ки имкони ҳунарнамоӣ кардан на танҳо дар ташкилотҳои баргузоркунандаи мусобиқаҳо дар Федератсияи Русия, балки дар Аврупову ҷаҳон, ҳатто ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳам рафтаву дар UFC баромад карданро доранд. ҳамзамон назару андешаи Юсуф Раисов доир ба чӣ гуна аз муҳорибаҳои ғайрикасбӣ гузаштан ба рақобатҳои касбӣ низ пурсида шуд. иштирокчии марҳилаи ниманиҳои Гран-при ACA иттилоъ дод ки бояд дар ин кор каме саросима нашуд. варзишгарон бояд бештар дар санъати муҳорибаҳои омӯхтаи ғайрикасбӣ ҳунар ва истеъдоди худро тақвият дода, баъдан он вақте ки бовар карданд ки метавонанд дар мусобиқаҳои байналмилалӣ бо рақибони пурқувват нерӯ санҷида, он вақт ба сабқатҳои ҳирфаӣ рӯ биёранд. Федератсияи таҷмафи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо даъвати Юсуф Раисов мехоҳад ба варзишгарони худ нишон бидиҳад ки ҳамин гуна истеъдодҳо дар рӯи ҷаҳон ҳастанд ва онҳо танҳо бо роҳи тамринҳо ва заҳматҳои пайваста ба чунин сатҳу сифат ва ё нуфузу манзалат расидаанд. дар ҷараёни нишасти матбуотӣ аз варзишгар ҳамзамон дар бораи рақибони навбатиаш, бурду бохт ва дигар дастовардҳо низ пурсида шуд. ба ҳамаи саволҳои варзишгарону мухлисон ва ҳаводорони риштаи муҳорибаҳои омӯхта Юсуф Раисов посухҳои сазовор дод. баъдан маросими аксгирӣ бо ин варзишгар ва чеҳраи намоёни муҳорибаҳои омӯхтаи Федератсияи Русияву ҷаҳон сурат гирифт. роҳбарияти санъати муҳорибаҳои омӯхтаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамзамон ба ин варзишгари 26-солаи рус шароит ва буду бошти толорҳои варзишӣ ва шароити фароҳамсохта барои варзишгарони тоҷикро низ намоиш доданд. ба андешаи Юсуф Раисов варзишгарон бояд аз ин гуна имконият ва шароитҳои доштаашон самаранок истифода баранд ва ҳамзамон худро ҳамчун як варзишгари мукаммал дар арсаи байналмилалӣ нишон дода парчами Тоҷикистони азизро муаррифӣ созанд. чунки Тоҷикистонро ман як кишвари офтобӣ, меҳмоннавоз ва зебо дарёфтам ва умедворам зуд ба ин кишвар ки ба зодгоҳи ман Ҷумҳурии Чеченистон хеле амонандӣ дорад сафарҳо анҷом дода, ҳатто имкон дорам ки бо варзишгарони муваффақи Тоҷикистон машғулиятҳои варзишиву нозукиҳои риштаи муҳорибаҳои омӯхтаро омӯзонам. ёдовар мешавем ки Юсуф Раисов аз омони хурдсолӣ ба варзиш рӯ оварда дар ибтидо якчанд намудҳои варзишро таҷриба кардааст, аз ҷумла карате, муҳорибаҳои дастӣ, самбои муҳорибавӣ ва дигар навъҳоро таҷриба карда билохира ба хулосае омадааст ки ҳунару истеъдодаш дар намуди муҳорибаҳои омӯхта хубтар аст ва ҳамин аст ки яке аз беҳтарин варзишгарони ташкилоти ACA низ маҳсуб мешавад.
یادآور میشیم که یوسف رئیسов дар гран-при اسیای سال 2022 تا دور نیم نهایی برآمده، همکنون با رقیب خود برای برآمدن به فینال گران-پری مبارزه میبرد و قبل از انجام این نیروسنجی او در تاجیکستان قرار گرفت و از موضع‌های زیبای کشور ما نیز دیدن کرده با تاثیرات خوب به وطن برگشت.